дуруд, ман Сайруи Қиёмиддин ҳастам ва шуморо ин лаҳза бо муҳтавои нашри нави рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон ошно месозам. аз амалишавии тадбирҳои созандагӣ ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатӣ то расидан ба ҳадафи чорум стратегӣ. ин маводи марказии нашри нави рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон буда бобати сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ қисса мекунад. Рошқалъа комиссияи ҳукуматӣ бо супориши пешвои миллат даст ба кор шуд. дар ин матлаб аз рафти бартарафсозии офати табиӣ дар ноҳияи Рошқалъа ки боиси осеб дидани 15 манзили истиқоматӣ гардида буд қисса мекунад. таътили тобистонаи хонандагон он бояд чӣ гуна ва дар кадом муҳит бигузарад? аз ин мавод яке аз маводҳои дигари хондани боби нашри нави рӯзнома маҳсуб мешавад ки дар он муаллиф доир ба чӣ гуна гузаронидаи таътили тобистонаи хонандагон таҳлили мунсифона анҷом дода ҳамчунин як қадор тавсияҳои бисёр муфидро пешниҳод намудааст. дар талоши дониш муаллиф дар ин мавод ки зери рубрикаи мушоҳида ҷой дода шудааст ҳолати довталабоне ки тавассути маркази миллии тестӣ барои дохил шудан ба донишгоҳу донишкадаҳои олии кишвар имтиҳон месупоранд хеле зебо тасвир кардааст. сар задан ба ин матлабро бароятон тавсия медиҳем. Хайрулло Назриев оташнишоне ки варзиши тоҷикро оламшумул кард. саҳифаи варзишии ҳафтанома дар бораи фаъолияти варзишӣ, ҳангомаофарӣ ва заҳматҳои пурмашаққати ҳамосаи олами гӯштини самбо ва ҷудои тоҷик Хайрулло Назриев таҳия гардидааст ки мутолиаи ин маводро барои тамоми варзишдӯстдорон тавсия медиҳем. Султон Усмонов: театр бояд аз тамошобин 2 қадам пештар бошад. зери ҳамин ном мусоҳибае дар рубрикаи имзо нашр гардидааст ки дар он метавонед маълумоти хеле зиёд пайдо бикунед доир ба рӯзгор, фаъолият, нақшаҳои минбаъдаи коргардони шинохтаи тоҷик Султон Усмонов. ва ниҳоятан маводи ҷолибу хондании муаррихи донишманди тоҷик Ҷонибеги Асрориён ва Одина Маликов зери унвони дидаҳои бедори ватан аз корнамои 3 сарбозе қисса мекунад ки дар хати Марс корнамои шоиста анҷом додаанд ва доир ба ин диловарон агар маълумот гирифтан мехоҳед пас мутолиа бикунед матлаби зеринро. ин ва дигар маводҳои ҷолибу хонданиро метавонед аз нашри нави рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон мутолиа намоед. ҳамчунин моро дар Инстаграм, Фейсбук метавонед пайгирӣ бикунед.